салом бинандагони хабартиҷиб. имрӯз дар ҳолест ки тоҷикистон яке аз манзилҳои хеле зебову хушрӯ дорад ва ҷойҳое ҳастанд ки ҳоло бисёри тоҷикҳои мо нарафтаанд ва ин яке аз гӯшаи канори норак аст. дар руди вахш дар 70 километрии ҷанубу шарқи душанбе ҷойгир аст. ин мавзеъ соли 1960 баробари сохтани нерӯгоҳи норак ба минтақаи аҳолинишини зебое табдил гашт. сайёҳон мегӯянд вақте вориди шаҳри норак мешаванд, гӯё ба иттиҳоди шӯравӣ бармегарданд. яке аз маконҳои дидани норак обанбори норак аст. обанбор бо роҳи сунъӣ дар руди вахш дар ҳудуди минтақаи норак ташкил шуда буд. сатҳи обанбор наздики 53 метр буда он маҷрои руди вахшро танзим мекунад. масоҳати кул 98 километри квадратиро ташкил медиҳад. он бо оби ошомиданӣ пур аст ки манбааш тоҷи яхини ҷовидони помир аст. зебогии бештари кул ҳангоми заврақронӣ дар он ошкор мешавад. ҳавои он хело тоза ва роҳбатбахш аст. обанбори норак пеш аз сарбандии нерӯгоҳ ҷойгир аст. баландии сарбандии он 304 метр буда ҳамчун баландтарин сарбанд ба китоби рекордҳои гиннес ворид шудааст. дӯстони азиз, ки ба норак рафта буд ва он ҷо шоҳиди он шуда буд? ҳатман нависед дар комментария. ҷоҳое ки шумо рафтед чӣ қадар зебо аст, ҳатман нависед.